Бача мӯи сата бигӯхшин, мо пиштите берем бо омада наметонем. Рост мега ака. Ништяк ку. Ин мӯи сара кӣ расид? Ака, бояд ту моро ҷанг накунӣ, ту бояд моро раҳмат бугӯӣ. Навина марда куда монанд чидӣ. Чӣ гуфте? Такрор кунед, такрор кунед. Илтимос. Чую, чую, яка чую. Парвин ина қишлоқтон омадем бо нашава ки кормон фармонӣ. Ман кори қишлоқ обқа намефаҳмам. Не мара ки ҷувехи ғам нахӯр. Ди чӣ кор накунӣ, ту бай мора меҳмонӣ. Ин мараки ман дар коб мешаванд. Руслан? Руслан? И Парвин бо чӣ гуфтаса бошад? Ина занак омадам. Занак чӣ кардӣ? Ди чӣ гова ҷӯшӣ? Не, оли ҳам тапаккора кардам, ҳам оғила тоза мекунам, баъд гова меҷӯшам. Соат 10 ши. Мана ширчой вома. Бидаве гова биҷӯше. Миту бай мора меҳмонӣ. Ширчой шунак дарди сар ши. Занак! Худоё бо ту шиносум намекард. Салом алейкум, падарҷон. Дар ҷо будӣ? Ҳати бачаҳо прогулка дар. Чӣ гап прогулка дар? Чӣ? Ман ҳавли бичок сигарет ёфтам, ту сигарет накашӣ? Не, отаҷон, ман сигарет намекашам, накашидам ягон бор. Чӣ хел бача да груша бугу, гантел бугу, нахуд сигарет бугу. Агар ман сигарет бикашам, бар дедом да бисупорма. Бачаам шери нареда, ҳамин ранги отат ҳақиқата гап мезанӣ. Ин ай чия? Чияи? Гапат надорум, ота, ҳамин фокуста нишон наметӣ? Ака, ҳамин як саволо доштам. Дар ҳамин дунё ягон чизе дӯст дошта дорӣ? Нос. Нос. Ана розӣ ки дӯсти наздикта ба як халтанос фурӯшӣ? Не, не, ака. Ака носа дӯст медорам, ака тои дараҷара хеле рафиқи беҳтарина ба нос. Ман бародар халтаи носа бигитар. Ана ҳамин халтара мегирифтӣ охи? Не, не, ҳами як ҳашт бас оз инам хемерай, дим этаж. Дим этаж мебурад хонаша. Вай ма дар рафиқам мешава, вай ҳамсинф май. Ин ҳами рӯз оилӣ гирифта. Бидро бугу ки қарз намети ту мардаки мирғи чӣ ту бугу. 28-м квартира ине ки нагӯй ки мақсад ман гуфтагим та ки ака рафиқи май хафа мешавам. Не, ака рости гап рафиқ ман ба нос фурӯхта наметавонам. Дар ин дунё туро дорам, бародар дар барам бошӣ. Ҳамсир! О, ҳамсир! Ҳама тенч хуб, Ништяк, ҳамсинҷон. Ҳама тенч, ҳама хуб. Чанд сол шид ватра надидам? Хеле умр гузашт. Бемеҳри охи, бемеҳри. Қантавза, қантавза. Гап даҳми ҳамсинфи Натури, натури. Зур гузашт. Сози навзи, сози навзи. Бача, бача. Чияи? Бахачай охи ака. Баха? Бахача. Маму. Баха! Баха! Бегаш дохил фуро хона брам. А, мебахши. Баха, давай. Давай, брат. Занг биза, бемер нашав. Бачо, каниса дурӯғ? Е, ӯ дурӯғ ол бо даги ҷои дурӯғ гуфтеса. Бӯи дурӯғ омад, ина. Чо кардан иштен, ҳама тенш. Ами салом алейк, дурӯғ айрахид кардӣ? Чо кардан бачо, ҳама нақс? Е, ишава кам омад аз Ӯзбекистон. Пасадка кардан даку самолётчон я намуд ларзид. Ларзид? И хали самолётҳо бисёр меларзанд. Аймонам аз Истанбул омадан дар даруни Авро нем хали ларзид. Оне ки радно, рост меги, ман вақте аз Тайланд омадесам, вақте Аврода намераса, самолёти хали мешахид кардӣ, ганда тарза рак ҷонибе хати зулайхош шида буд, куи хали чизако монда хид кардӣ, ганда тарза будум неки рости гап. Э, оли ё ҳичиян. Ай Дубай омаданда самолёти мо кафид. Что? Чӣ? Э, бача бебугум, бо қизиқиши буд ки ман дар дурунаш будам. Кош кар мебудам. Ай, афти дурӯғ ами дар лампочка. Э, як дофи дига мара аз самолёт фуровардагиам. Э, бача. Илтимос гамра, зан назан, ақл надорам. Миём. Кас омада лайк намемонад, дар шай хош медурам. Телефони ма ку? Онҷа лайк ман. Ой, очай. Салом дӯстони гулам, як проблеми тиктокеро ҳама меоянд мегӯянд ту бо филтр шишти дар тикток, филтр қати хушгил ҳастӣ, бе филтр туро сай карда намешавад. Бубинед дӯстон, ин тикток бе филтр видеояш қадар бад нишон медиҳад, намешавад бе филтр шишта. Ина акси худум бе филтр камераи айфон чӣ мақбул асту, мошолло. Инам нагон филтр дандонакҳои худум саф сафеди хушрӯ, хандаҳою ина ҳамаш аз худум аст. Фақат дӯстон мефаҳмед, и ҳамеша камераи тиктокеро медонанд. Видео чиаш? Видео тикток хеле бад камера дорад. Ина ман садқатон шавам форсизабонои гулам. Зинда бошем дӯстони қандум, дӯстатон дорум. Мошолло, ягон кас ҳунар дорад худа бефилтр шеър кунад мисли Азалияҷон? Ҷирт эн ғирт. Дӯстатон дорум. Рӯзи хуш мехоҳам бароятон, ба якетон шаб аз шаби хуш мехоҳам. Хуш омаден ба Тоҷикистон, дӯстони форсизабони гулам. Дӯстатон дорум. Big respect. سلام آقا، خسته نباشید. سلام جانم. 1 کیلو موز می‌خواستم بی زحمت. بله. شما همون خانومه نیستید داروخونه کار می‌کنید؟ چرا خودشم، بله. نسخه آوردین؟ نسخه برای چی آقا؟ موزمون نسخه‌ایه. من اومدم از شما یه استامینوفون بگیرم، گفتید بدون نسخه نمیشه. آقا اذیت نکن، 1 کیلو موز می‌خوام. نمیشه خانم، نسخه. آقا 1 کیلو موز بده من برم. شش. از همینا که خوبه بی زحمت. شش. بفرمایید. این که موز نیست. چرا خانم موزه، همون شرکتش فرق میکنه، مثل داروهاتون. Ина брат, нону чой, ҳозир шурбот там меорам. Ина брат, шурбот бо иштиҳои таом. Эй, гап нест. Э, брат, я минут. Лабай, брат. Ака, я бор ҳамин шурборо бичиш. Шурай, брат? Не, я бор бичиш. Тез омадай чӣ? Не, рост я бор ҳаминро бичиш. Хунук боша, барм гармиш кунам, брат. Гуфт, ҳана дака, я бор ҳаминро бичиш. Қошиқ нест, майра чӣ хел бичишам, брат? Дидӣ, ака,